ба истиқболи 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва бо мақсади дарёфти истеъдодҳои нави соҳаи санъат, баланд бардоштани мақому маҳорати касбӣ, муайян намудани беҳтарин намунаҳои оҳанг ва сурудҳои тараннумгари дастовардҳои замони соҳибистиқлолӣ ва ташвиқи анъанаҳои арзишманди миллию мероси пурғановати ниёгон, ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озмуни ҷумҳуриявиро таҳти унвони «Тоҷикистон ватани азизи ман» эълон менамояд. озмун аз рӯи номинатсияҳои зерин гузаронида мешавад: оҳангсоз, сароянда, навозанда, шоир ва ровӣ. шартҳои озмун: ба озмун шеър, суруд ва оҳангҳои нав, асарҳои мусиқии композиторони ватанӣ ва ҷаҳонӣ, намунаҳои мусиқии анъанавӣ, академӣ ва муосир пешниҳод мешаванд. дар озмун шоирон, композиторон, сарояндагон, навозандагон, ровиёни ҷавони соҳибистеъдод, ки асарҳояшонро дар шакли якка ва гурӯҳӣ пешниҳод менамоянд, иштирок карда метавонанд. суруду оҳанг дар асоси низомномаи озмун бо назардошти талаботи зерин пешниҳод карда мешавад. суруду оҳанги академӣ дар сабти нотавӣ, маводи дигар дар шакли аудиоӣ ва видеоӣ пешниҳод мегарданд. дар озмун истифодаи фонограмма манъ аст. ҳангоми баҳогузорӣ мазмуну мундариҷа, бадеияту ҷаззобияти суруд, оҳангҳо, истеъдоди иҷрокунандагӣ, мазмуну мундариҷаи шеър ва ҳунари баланди ровигӣ ба асос гирифта мешаванд. озмун дар се давр гузаронида мешавад. даври аввал дар шаҳру ноҳияҳо моҳҳои апрел, майи соли 2019. даври дуюм дар марказҳои вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳои Суғду Хатлон ва шаҳри Душанбе моҳҳои июн, июли соли 2019. даври сеюм то 16 ноябри соли 2019 дар шаҳри Душанбе бо супоридани ҷоизаву дипломҳо ҷамъбаст мегардад. ғолибони озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман бо шоҳҷоиза, диплом ва мукофотпулиҳо сарфароз гардиданд. ҳуқуқи иштирок дар чорабиниҳои сатҳи ҷумҳуриявию байналмилалиро пайдо менамояд. тамоми иштирокчиёни даври ниҳоӣ бо дипломи махсус сарфароз гардонида мешаванд. барои ғолибони озмун 28 ҷоиза пешбинӣ гардида, дар номинатсия ва бахшҳои гуногун маблағи ҷоизаҳо барои ҷойи якум 30 000 сомонӣ, барои ҷойи дуюм 20 000 сомонӣ ва барои ҷойи сеюм 15 000 сомонӣ муайян шуда, барандаи шоҳҷоизаи озмун соҳиби 50 000 сомонӣ мешавад. маблағи умумӣ барои мукофотпулиҳо 635 000 сомониро ташкил медиҳад. озмун тавассути шабакаҳои телевизионӣ ва радиоӣ пахш гардида, аз тариқи тамоми васоити ахбори омма ба таври васеъ тарғиб карда мешавад. масъули асосии озмун ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон буда, мутасаддиёни асосии баргузории он вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон, кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мебошанд. суроға барои маълумоти муфассал: шаҳри Душанбе, хиёбони Рӯдакӣ 34, вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон. телефонҳо барои тамос: 221 02 04 221 65 36.